ҷабрдида дар ҳолати оҷизӣ набудааст. Агар дар вақти оҷизӣ дар кадом ҳолат мешавад? Оҷизӣ ақлу расо, касал, кул, нобино, шал, ин ҳолатуда ноҷиз гуфта мумкин оҷиз. Аз инҷо баъд дар мурофиаи судӣ боз ман барои сунанда изҳор намудам ки оиди суханҳои баромади ҷабрдида раҳимаҳу зиллуллоҳ дар протокол сабт карда шавад. ҳадаф аз навор чӣ буд масалан? Дар вақте ки зеримои ман маротиба шашу маротиба ҳаминро хат карданам ки умуман 7 маротиба бохӯрӣ карданд. Дар лаҳзаҳои шашу маротибае ки вориди хонаи домулло барои дохонӣ барои бахшишое ки аз тарафи зеримоя вай ҷабрдида раҳимаҳу зиллуллоҳ меоянд, аз ин ҷачхеле ки аз тарафи ҷабрдида ҳамчун маҳрамона ба тарафи зеримои ман мисол ҳамчун маҳрамона нигоҳу бину рафтору кирдору ва таклифҳои аз тарафе ки зеримои ман Ибрагим Асадулло ки ба занӣ қабул карданд. Дар ин вақт ки чихеле ки баъд аз ки таклифе ки аз тарафи зеримои мо мешавад, ҷабрдида савол мегузорад ки ҷои манзили истиқоматӣ дар куҷо мешавад, зиндагии мо хонаи дар куҷо мешавад. Дар ин ҷо ба ҷабрдидаи мо судшавандаи мо изҳор менамоянд ки хай ягон қитъаи замин назди ҳавлигӣ мегирем, хай шароит ки вайши дар хона месозем, зиндагиро давом медиҳем. Баъд аз ки чихеле ки зеримои мо рафта бо бародарашон оиди ба занӣ гирифтани зани дуюм ҳамсӯҳбат мешаванд ки аз тарафи бародарашон норозигӣ изҳор менамоянд. Дар ин вақт мисол зеримои ман суханони акашонро рад карда наметавонанд. Бинобар мумкин ман фикр мекунам ки аз ҳамин сабаб аз тарафи судшавандаи ҷабрдида ба ҳамин ҳолатҳои кор барои ки дигар сабаб шуда наметавонад. Худатон ман як фикр. ҷабрдида ягон мартиба румол намебаст. ин ҳолати корро даже завҷаи зеримои мо изҳор намуд ки дар вақти дуохонӣ меомаданд, фақат румол аз хонаи домулло гирифта баъд ба назди домулло медаромад ки дар мурофиаи судӣ худро пурра румолу андохта ҳамчун вай очкиро монда омадааст ки дар мурофиаи судӣ дар ҳавлии судӣ шаҳрвандон ҷабрдида раҳимаҳу зиллуллоҳро нашиносанд ки чунки бар тамоми қаламрои ҷумҳурии Тоҷикистон яъне муаррифӣ шудааст. аз ҳамин ҳолат ӯ изҳор намудааст ки ҳамин маҷлиси судӣ пӯшида гузаронида шавад. Ман бовари комил дорам, чунки ягона оззи мақомоти адолати судӣ ҳамин суд аст. агар ки суд одилона оиди ҳолати кор мисол қарори қонунӣ қабул накунад, маҷбур мешавем бо мо ба мақомотҳои бо судҳои шаҳри болои бо иштироки мара прессакати ё международни организаtsiya мо таклиф мекунем ки ҳақиқат бояд ҳақ ба ҳақдор расиданаш дар куҷо. хуб, савол ин ки шумо ҳамин зерҳимояатонро гунаҳгор меҳисобед? агар ҳа, ба кадом мода? ман зеримоямро танҳо дар як ҳолат гунаҳгор меҳисобам ки аз рӯи ки исломӣ аз рӯи исломӣ дигар хел дар кирдори зеримои ман умуман зеримоямро ман гунаҳгор намеҳисобам, чунки ба ҳамаи шумо маълум сабта тамоми республика дидан ки дар сабти наво аз тарафи зеримои ман ягон ҳаракатҳои зӯроварӣ, ягон нонегӣ, ягон чиз рух надодааст. танҳо бо розигии дутарафа. вақте ки розигии дутарафа шуд, чихел ки дар нав қайд кардам, гуфт ки ман шароит барои чӣ шароит муҳайё кардед? гуфт ки мо барои ки сабт ба телефони айфон ба сабт гирифтан, ба сабт яъне маъне дорад ки барои дастгир кардани зеримои ман ба ҳамин ҳолат ман фикрам дорам ки дар ҳолати оҷизӣ набудааст. аз ин вай барои ман мутобиқи талаботи 340 кодекси мурофиаи ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар мурофиаи суд изҳор намудам ки сафед карда шуд, зеримои ман фавран аз ҳузури маҷлиси суд озод карда шавад. яъне ки ба он аз нуқтаи назари шариат ба он хотир гунаҳгор медонед ки ҳангоми яъне ки ҳамон муносибати шаҳрӣ сураҳояк хонда ва суф мекунад. дар ҳамин ҳолат фақат ба дар ҳамин ҳолат зеримои ман худаш дар ҳамин ҳолат худашро гунаҳгор мекунад. ин аз шариати ҳамон расм усули ҳамин исломӣ. яъне ки ҳамон қисман гуноҳе ки ба гардан мегирад маҳз ҳамин маҳз ҳамон чихел ки дар сабти навор аст, ҳамон ҳолата вай мегирад ки дар инҷа ин ҷиноят ҳамчун қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон эътироф карда намешавад.